ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. бахшида ба 77-мин солгарди рӯзи ғалаба, намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ Бӯриев Саидро аёдат намуданд. Тафсилоти бештар дар гузориши нахустини барнома. мутаваҷҷеҳ бошед. бахшида ба 70-мин солгарди рӯзи ғалаба, муовини вазири тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон Шодихон Ҷамшед, сардори раёсати тандурустии вилояти Суғд Хайруллозода Ҳабибулло ва раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ба манзили зисти иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ Бӯриев Саид ташриф оварда, Бӯриев Саидро бо рӯзи ғалаба табрик гуфтанд. Зимни аёдат ба иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ Бӯриев Саид, кӯмакпулии яквақтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маблағи 15 000 сомонӣ, кӯмакпулии раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба маблағи 6 000 сомонӣ ва кӯмакпулии раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ба маблағи 2 000 сомонӣ тақдим гардид. Бӯриев Саид аз ин таваҷҷӯҳу ғамхорӣ ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон алалхусус ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзи сипос намуда, дар ҳаққи давлату миллат ва мардуми сарбаланди мамлакат дуои нек намуд. Дар ҷанги бузурги ватании солҳои 1941-1945 аз шаҳру деҳоти Панҷакент 5785 нафар сафарбар гардида, аз онҳо 1675 нафарашон баргаштанд. Имрӯз аз байни баргаштагон Бӯриев Саид сокини ҷамоати деҳоти Сӯҷина дар қайди ҳаёт буда, дар синни 101 солагӣ қарор дорад. гузориши Сабрина Акрамова ва Шоҳусайн Солеҳов. дар сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирии маъюбон мақоми махсусро доро мебошад. дар рӯзҳои таҷлилии ҷашнҳои фархунда аз тарафи муовини раиси шаҳри Панҷакент Нақиби Парвина ба гурӯҳи маъюбони шаҳру деҳоти Панҷакент аробачоҳи маъюбӣ ва маводи хӯрока тақдим гардид. новобаста аз фарорасии иду айём ба ҷо овардани амалҳои хайру савоб, гирифтани дасти барҷомондагон, кӯмак ба муҳтоҷон, ёрӣ расонидан дар таъмири ҷойҳои таълим ва ҷамъиятӣ, иншооте ки барои истифодаи доимии одамон заруранд, аз ҷумла роҳу пулҳо ва беморхонаву китобхонаҳо аз беҳтарин корҳоест ки савоби доимӣ дорад. мардуми мо ҳамеша кӯшиш мекунанд ки фазилатҳои накӯкориро риоя кунанд, ба аёдати падарону модарони худ ва беморону ранҷурон раванд ва шахсоне ки тавону имконашон бештар аст ба ятимону маъюбон ва камбизоатону дармондагон дасти мададу ёрмандӣ дароз намоянд. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент арзишҳои инсонӣ, хоса инсондӯстиву ватанпарварӣ, ободкориву хӯрамгардонӣ, раҳму шафқат, хайру саховатро чун ҳамешагӣ пешаи фаъолияти хеш қарор дода, пиронсолону барҷомондагон, хосатан шахсони ниёзмандро аёдат намуда, ба онҳо як миқдори маҳсулоти хӯроквориро дастрас намуд. ҳамчунин ба сокинони ҷамоати деҳоти ёрӣ Фароғат Ҷураева ва Она Аминова аробачаи маъюбӣ дастрас карда шуд. боз Муаттар Азизова ки сокини деҳаи Хурмӣ мебошад, чунин аробачаи маъюбӣ дастрас хоҳад шуд. муовини раиси шаҳри Панҷакент Нақиби Парвина ба хонаи як гурӯҳ сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент рафта, аз ҳолу аҳвол ва зиндагии онҳо бохабар шуда, ба онҳо як миқдор маҳсулоти хӯроквориро дастрас намуд. дар назар аст ки боз якчанд нафар сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент аёдат карда шаванд. гузориши Муниса Атамуллоева ва Шоҳусайн Солеҳов. барномаро идома медиҳем. бахшида ба рӯзи иди ғалаба дар муассисаи давлатии литсеи шаҳр бо ибтикори омӯзгорони фанни забони русӣ чорабинии берун аз синфии ҳеҷ кас ва ҳеҷ чиз фаромӯш нашудааст хеле бошукӯҳ гузашт. шу дар ҳифзи ватан гардид қурбон, нахонед ҳеҷ гумном аскареро, зирӯи сангҳо номаш наҷӯед,
баро ҷӯед аз қаъри дили мо. ҳафтаи поси хотир дар муассисаи давлатии литсеи шаҳри Панҷакен хеле сермаҳсул гузашт. омӯзгорони фанни забони русӣ кӯшиданд бо як чорабинии ҷолиб онро бо шукӯҳ гузаронанд. дар ин чорабинӣ собиқадорони ҷангу меҳнат иштирок доштанд. чорабиниро директори литсеи шаҳр Гадоева Нодира ифтитоҳ карда, иштирокчиёнро бо фарорасии Иди ғалаба шодбош гуфт ва ҳамзамон ба як қатор хонандагони фаъоле ки дар озмунҳои фаннӣ ғолибият ба даст оварданд, ифтихорномаҳо супорид. сипас хонандагон як барномаи хотирмони консертии омоданамударо пешкаш карданд. шеърҳои ҷангӣ, сурудҳо, рақсу саҳначаҳое аз тарафи хонандагон иҷро гардида хеле диққатҷалбкунанда буданд. дар поёни чорабинӣ намояндагони шӯъбаи маориф Ашур ва Барно ва Султон ва Зарина ба сухан баромаданд. чорабинӣ як навъ арҷгузорӣ ва эҳтиром буд ба хотири иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ. гузориши Фирӯза Одилзода Некмуҳаммад Мирҷонов аз литсеи шаҳр. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 ба номи Мирзо Турсунзодаи ҷамоати деҳотӣ Амондара машварати доиму амалкунандаи омӯзгорони фанни забони русӣ гузаронида шуд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. иштирокчиёни машварати доиму амалкунандаи шӯъбаи маорифро омӯзгорону хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 19 ба номи Мирзо Турсунзодаи деҳаи Майката хеле хуш истиқбол намуданд. омӯзгорон аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру деҳоти Панҷакен бо ҳамроҳии мушовири шӯъбаи маориф Султон ва Зарина дар машварат нахуст дар дарсҳои кушоди намунавии омӯзгорони фанни забони русӣ иштирок карданд. дарс дар мавзӯи Таҷикистан нашкрай радной дар синфи 5 б шавқовару ҷолиб гузашт. омӯзгор Калонова Рӯшонахон дарсро аз рӯи таълими салоҳиятнок гузаронид. қисми ташкилии дарс хуб бароҳ монда шуда буд. хонандагон дар бораи муқаддасоти ватан, санаҳои таърихӣ маълумот доданд. сипас ҳар як гурӯҳ дар бораи алифбои забони русӣ, фонетика ва морфология маълумот дод. В русском языке есть 33 букв, 10 гласных, 21 согласный. Молодец. И первые звуки. Согласный Ж, Ш, Ш, Ч. пас муаллима мавзӯи навро ба хонандагон фаҳмонида матни онро аз китоби дарсӣ қироат намуд. луғатҳо дар тахтаи синф нависта шуданд. вобаста ба мавзӯи нав гурӯҳҳо аз боигариҳои ҷумҳурии азизамон, табиат ва таърихи он маълумоти мухтасар доданд. кор дар назди тахтаи синф ба шакли мусобиқа сурат гирифт. толибилмон ҳамчунин дар гурӯҳҳо кори мустақилонаро ба сомон расонида, ҷумлаҳои нопурраро пурра карданд. кори амалии гурӯҳҳои хуҷанду бохтар беҳтарин муаррифӣ шуданд. дар дарс ҳамзамон хонандагон шеъру чистонҳоро аз ёд гуфтанд. дар поёни дарс аз тарафи омӯзгор ба хонандагон вазифаи хонагӣ супорида ва ба донишашон баҳогузорӣ карда шуд. мушовири шӯъбаи маориф Султонова Зарина перомони дарси кушод андешаҳояшро чунин баён сохт. Сегодня, участвуя здесь, мы стали свидетелями того, что наши ученики очень активные, стараются изучать русский язык. Как всем вам известно, что основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, в каждом своем послании особо подчеркивает о изучении русских и английских языков и о том, что будущее принадлежит нашему молодому поколению, и о том, что без знания русского языка путь нашего молодого поколения к процветанию и развитию просто закрыт.
Поэтому сегодняшний день нам необходимо изучать русский язык в должном уровне. баъдан иштирокчиёни машварат шоҳиди чорабинии берун аз синфӣ бахшида ба рӯзи ғалаба гардиданд. онро муовини директор оид ба тарбия шукруллоев ифтитоҳ намуд. муовини директор оид ба таълим хоҷамзода меҳмононро барои ташриф овардан хушомадед гуфта аз номи ҷомеаи меҳнатии омӯзгорони муассиса онҳоро бо иди ғалаба муборакбод намуд. хонандагони муассиса барномаи рангини идонаро ки бо роҳбарии омӯзгори варзида муҳаммадиева иҷобат тайёр карда буданд пешкаши иштирокчиёни семинар намуданд. Этот день мы приближали, как могли, этот день победы. Порохом гроба, это праздник, седьмою Что такое День Победы? Это утренний парад. Едут танки и ракеты, марширует строй солдат. Что такое День Победы? Это праздничный салют. Фейерверк взлетает в небо, рассыпаясь там и тут. Что такое День Победы? Это песни за столом, это речи и беседы, это дедушкин альбом, это фрукты и конфеты, это запахи весны. Что такое День Победы? Это значит нет войны. Ликует майская весна, и гимнастерного цвета трава, земля жива. Ты слышишь, как поле боя мирно дышит? Ушла проклятая война. Ромашки марки Василий мальчишек, бывает схватить с болью сердца. И знаете наверняка, что о войне, о том священной, а как настроится строка, и будет бой, и будет жертвы, и будет брест. Он будет первым, передвигающий войной. Когда летом на рассвете заглянул соседний сад, там смуглянка молдаванка завивает виноград. Я бледнею, я краснею, захотела вдруг сказать, станем над рекою зорьки лестья встречать. Раскудрявый клен зеленый листьяной, я влюбленный и смущенный ветровой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. чорабиниро мушовири шӯъбаи маориф султонова зарина ҷанбаст намуда ба омӯзгорони фанни забони русӣ барои ташкили дарси кушод ва чорабинии берунасинфӣ изҳори супос намуд. гузориши фирӯза одилзода, нек муҳаммад мирҷонов аз ҷамоати деҳоти Амондара. мавзӯи дигар дар шӯъбаи урологии беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент барои беморон дар сатҳи олӣ хизмат расонида мешавад. шӯъбаи урология соли 1993 ба фаъолият шурӯъ намудааст. аз соли 1993 то соли 2003 вазифаи мудири шӯъбаро табиб урологи дараҷаи олӣ Додоҷон Рофиев ба ӯҳда доштааст. инчунин давраҳои мухталиф табибони дараҷаи олии касбӣ Шодӣ Қурбонов, Мубин Аминов, Баҳром Қулов роҳбарии ин шӯъбаро ба ӯҳда доштанд. айни ҳол мудири шӯъбаи урология Раҳимов Умедҷон роҳбарӣ менамояд. шӯъбаи урологии беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент бо олоду таҷҳизоти тиббии муосир аз қабили дастгоҳи гемодиализ, эндоҷарроҳӣ ва ғайра муҷаҳҳаз мебошад. оиди ин дастгоҳи гемодиализ мудири шӯъбаи беморхонаи урологӣ Раҳимов Умедҷон чунин гуфт: این تجهیزات گیمودیالیز یعنی که پاکیزه‌سازی خون از باقیمانده‌های عضلاتی گیمودیالیز و اولترافیلتراسیون می‌کند. هم شخصانی که گرفتار بیماری نارساگی شدید کاری گرده ها و نارساگی مزمن کاری گرده ها هستند
این تجهیزات برای همین خدمت میکنند، یعنی که وظیفه گرده را اجرا میکند، باقی مانده عضلاتی را به خودش میگیرد و حالت بیمار را بهتر مینماید. این تجهیزات سال 2013 از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان و وزارت تندرستی جمهوری تاجیکستان به شهر و دیهات پنجکین تقدیم کردند که از سال 2013 تا این جانب بی ممانعت بر بیمارانی که گرفتار بیماری نارسایی مزمن کاردیها و نارسایی شدید کار گرده هستند خدمت کرده ایستاده است. سال 2022 دستگیری حکومت ولایت سوغد و حکومت جمهوری تاجیکستان یک تجهیزات دیگه جدا کرده شده است که به نزدیکی آورده وصل می‌نمایند در اینجا در روزهای نزدیک. این بیمار مختار انصار ساکن جماعت سوجینا دیه سوجینا بیماری دیابت قند، پیلنفرد مزمن گرده ها، نفروپاتی دیابتیکی، نارسایی مزمن کار گرده ها از سال 2021 این جانب منتظم هر هفته 3 مرتبه عملیات گیمودیالیز گرفته ایستادند. اگر همین تجهیزات نباشد بیماران حالتشون وضعی میشود. همین تجهیزاتی که میگیرند من حالت بیمار بهتر هست، همش خوب میگیرن، با بخونهشون جواب میدیم. منتظم هر 3 روز پس آمده همین عملیات گیمودیالیز رو میگیرند. بیماران از تشخیص توسط دستگاه گیمودیالیز گذشته به شهرهای دوردست میرفتند که این مشکلی امروز آسان گردید. در شعبه مذکور 7 نفر طبیبان صاحب کسب بازارов کامل، شادیبекov улуғбек، хоҷамов матлабшоҳ، насриддинов фарзод و بابایف بختیار، امیدجان رحیمов و 12 نفر همشیره‌های طب و 9 نفر آزادکاران به بیماران خدمت میکنند. 35 نفر بیماران از شهر و دهات پنجکین ناحیه‌های دوردست بستری میباشند. شعبه اورولوژی داروی 9 حجره شرکت خواب میباشد. بیماران از شرط و شرایط بیمارخانه و مناسبت خوب طبیبان خرسند میباشند. من 10 روز پیش کسلی وزمی شدم از ناحیه عینی دهی ریوت خالف ملاخال به ناحیه پنجکین آوردم به شعبه اورولوژی. دکتر رحیمov امیدجان مرا برده اوزی کرد. در راه پیشم یک سنگ کلان بود. بعد وای مرا تیار کرده، یک روز 2 روز فراورده یک اپارات بود است به طریق لازری سنگ را قیم کرده گرفتند. حاضر تازه نغز سلامتیم تازه نغز من همشیرها خدمتای نغز کردن سنترکا خصوصا همه سر دکتر هر روز 3 مرتبه 4 مرتبه در آمده میپرسد احوال من نغز خودش که همه شما رضا جماعتی لایق خیلی 5 روز بود از روز جمعه ایرکا در همینجا بستری هستم پرستو به گرده پامو دادم حالتی وزمین من دکتر مراجعه کرده سر کنم. متصدیان соҳа пайваста барои ворид намудани технологияи пешрафтаи ташхису табобат кӯшиш ба харҷ медиҳанд. имрӯзҳо дар шӯъба амалиёти ҷарроҳии мураккаби урологӣ аз қабили пилотомии пластикӣ, нефростомия, стентгузории гурдаҳо ва ғайра муваққатона гузаронида мешавад. гузориши Дилшода Ҳалимова ва Негмуҳаммад Мирҷонов аз беморхонаи марказии шаҳри Панҷакен, шӯъбаи урология. идомаи барномаи иттилоотии пайхом. даври мактаби озмуни телевизионии ҳусни хати беҳтарин дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37-уми ҷамоати деҳоти Чинор баргузор гардид. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши хабарнигорони мо. даври мактаби озмуни телевизионии ҳусни хати беҳтарин ки бо иқдоми телевизиони Симо таҳти сарпарастии ширкати Рахш такси эълон гардида буд, дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37-и ҷамоати деҳоти Чинор баргузор гардид. нахуст омӯзгори муассиса шартҳои озмунро ба хонандагон фаҳмонида, матни диктантро ба онҳо пешниҳод намуд. сипас хонандагон бо ҳушёри вузира ки матни диктантро навиштанд. бояд гуфт ки хонандагони ин муассиса дар озмун хеле фаъол буданд. пас аз анҷоми озмун дар ин муассиса 3 нафар хонандагони муассиса Эгам ва Азиза хонандаи синфи 10, Раҳмонова Малика хонандаи синфи 6, Иброҳимов Искандар хонандаи синфи 11 ба даври ҷамъбастии озмун яъне даври шаҳрӣ роҳхат гирифтанд. бояд қайд намуд ки озмуни мазкур дар ҳамаи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҷамоатҳои деҳот баргузор мегардад ва ғолибон дар даври шаҳрӣ яъне даври ҷамъбастӣ иштирок мекунанд. гузориши Сабрина Акрам ва Вайс Мирҷон Холов. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии пайхом. то барномаҳои навбатӣ тансияту хонобод бошед. хайр.